Салом алейкум, дӯстдорони Инглишкада! Умедворам, ки тансиҳату бардам ва саломат ҳастед. Барномаи имрӯзаи мо phrasal verb ном дорад ва ин севумин дарси мост. Касоне, ки дарси якум ва дуюми моро тамошо накардаанд, тавсия медиҳем, ки аввал дарси якум ва дуюмро тамошо кунед, чунки мо якчанд нуқта дар бораи phrasal verb ҳо дар дарси якум ва дарси дуюм гуфта гузаштем ва дар ин дарс бошад, мо танҳо аз phrasal verb ҳо шурӯъ мекунем. Мо боз дар имрӯза видео чор phrasal verb и хеле серкорбурдро барои шумо омода намудем. Биёед, дарсро шурӯъ мекунем. Phrasal verb и якуми мо ин pay off. Pay off, маънои якуми он қарзро баргардонидан. Масалан, I'll pay off all my debts first. I'll pay off all my debts first. Ман аввал ҳамаи қарзҳоямро бармегардонам. Ҷумлаи дуюм: He finally paid his overdraft off. He finally paid his overdraft off. Ӯ дар охир маблағи изофабардоштаашро баргардонид. Хоб, маънои дуюми phrasal verb и pay off ин хуб ё муваффақият будани натиҷаи амал. Масалан, шумо ягон кореро анҷом медиҳед ва натиҷаи он барои шумо муфид аст ё ки хуб ҳаст, ё ки муваффақият меорад. Масалан, all her hard work paid off in the end and she finally passed the exam. All her hard work paid off in the end and she finally passed the exam. Ҳамаи меҳнатҳои сахти ӯ дар охир натиҷаи хуб дод ва ӯ имтиҳонро гузашт. Ҷумлаи дуюм: Teamwork paid off. Teamwork paid off. Ҳамкорӣ натиҷаи хуб дод. Ҷумлаи сеюм: I hope all this work pays off. I hope all this work pays off. Умедворам, ки ҳамаи ин корҳо натиҷаи хуб медиҳанд. Хоб, phrasal verb и дуюми мо ин drop in ё ки drop by. Drop in, drop by, хабаргирӣ омадан, яъне ки бе таклиф, бе ягон даъватнома, сари гузар. Drop in whenever you are in the neighborhood. Drop in whenever you are in the neighborhood. Ҳар вақте ки дар наздикӣ бошӣ, хабар гир. Ҷумлаи дуюм: Why don't you drop in for a drink one evening? Why don't you drop in for a drink one evening? Барои чӣ ягон бегоҳ барои нӯшидан намеоед ё ки хабаргирӣ намеоед? Phrasal verb и сеюми мо ин stay up. Stay up, ин ба маънои хоб накардан ё ки дер хоб кардан меояд. Ҷумлаи якум: We stayed up all night talking. We stayed up all night talking. Мо тамоми шаб хоб накарда суҳбат кардем. Ҷумлаи дуюм: I'll be late home, so don't stay up waiting for me. I'll be late home, so don't stay up waiting for me. Ман дер ба хона меоям, хоб рав ва маро интизор машав. Ҷумлаи сеюм: We stayed up till 3 chatting about old times. We stayed up till 3 chatting about old times. Мо то соати 3 хоб накарда дар бораи вақтҳои гузашта суҳбат кардем. Хоб, феъли таркибии чорум ва охирини мо ин blow up. Blow up, маънои якум ногаҳон хашмгин шудан. Масалан, she just blew up at me. She just blew up at me. Ӯ бо ман дар хашм шуд. Ҷумлаи дигар: I broke her iPhone and she blew up at me. I broke her iPhone and she blew up at me. Ман айфони ӯро шикастам ва ӯ бар ман хашм гирифт. Ҷумлаи сеюм: He may blow up. when he finds out how much I spent. He may blow up when he finds out how much I spent. Вақте фаҳмад, ки ман чӣ қадар сарф кардам, шояд хашмин шавад. Маънои дуюм: таркидан ё ки таркондан. Масалан, the family were injured when their house blew up because of a gas leak. The family were injured when their house blew up because of a gas leak. Аз ихроҷи газ хона таркид ва аъзоёни оила ҷароҳат бардоштанд. Ҷумлаи дуюм: the plane blew up in the air. The plane blew up in the air. Ҳавопаймо дар ҳаво таркид. The car blew up as soon as it hit the wall. The car blew up as soon as it hit the wall. Мошин ҳамин ки ба девор зад, таркид. Хоб, маънои сеюм: дам кардан. We blew up lots of balloons and hung them around the room. We blew up lots of balloons and hung them around the room. Мо пуфакҳои бисёреро дам карда, дар гирди хона овехтем. Can you blow these balloons up for the party, please? Can you blow these balloons up for the party, please? Оё метавонед ин пуфакҳоро барои шабнишинӣ дам кунед? Хуб, тамошобинони азиз, видеои мо ин ҷо ба охир мерасад. Агар ягон савол, ягон пешниҳоде бошад, ҳатман дар комментария нависед ва пахш кардани лайкро дареғ надоред. Боқӣ саломат бошед.